ҳаким фирдавсӣ оғози ин ҷашнро ба ҳушанг писари сиёмак нисбат медиҳад. дар тоҷикистон аз рӯи тақвими мардуми форсизабон рӯзи ҷашни сада дар баъзе аз деҳот ҷашн гирифта мешавад. пешгузаштагони мо дар ин рӯз ҷашн ороста тамоми шаб гулхан меафрӯхтанд ва дар гирди он рақс мекарданду суруд мехонданд. сада то асри 12 ҷашн гирифта мешуд, лекин баъдҳо аз байн рафт. вале нишонаҳои он гулхан афрӯхтан, дар гирди он базм оростан ҳанӯз ҳам дар байни мардуми тоҷик ба назар мерасад. гузаштагони мо солро ба ду тақсим мекарданд. 5 моҳ зимистон ва 7 моҳро бошад тобистон медонистанд. дар рӯзи 3 моҳу 10 рӯз гузаштан аз зимистон, яъне бо тобистон 1 моҳу 20 рӯз мондан, садаро ҷашн мегирифтанд. сада яке аз ҷашнҳои қадимаи мавсимию халқиятҳои орионажод ба шумор меравад, ки рӯзи 10 моҳи баҳмани солшумории шамсӣ таҷлил мегардед, ки мутобиқи солшумории милодӣ ба поёни шаби 30 ва оғози санаи 31 январ рост меояд. метавон гуфт, ки сада пас аз 40 шабона рӯзи омадани шаби ялдо ё худ пас аз гузаштани чилаи калони зимистон фаро расида, чун гиромидошти оини оташпарастӣ ва бузургдошти меҳр истиқбол гирифта мешуд. ҷашни сада ба оини меҳргароӣ митроӣ дуруст меояд, ки аз оини зардуштӣ аз 3000 сол то 5000 сол пеш мавҷуд буд. дар оини зардуштӣ муқаддасоти ҷашни сада нигоҳ дошта мешуд. ҷашни садаро агар бо як калима баён кунем, ҷашни оташ ном дорад. абулқосим фирдавсӣ дар шоҳнома пайдоиши ҷашни садаро ба подшоҳи дуюми пешдодии ҳушанг нисбат медиҳад. мувофиқи нигориши ӯ ҳушанг ба мардум тарзи афрӯхтани оташро омӯзонид ва ҷашни садаро бунёд гузошт. ҳушанг рӯзе ҳамроҳи ёронаш ба шикор рафт. дар шикоргоҳ мори сиёҳи дарозеро дучор омад, ки ба одамон ҳамла меовард. санги калонеро бардошта сӯи мор ҳаво дод ва он санг ба санги дигаре бархӯрда шарора афканд. ӯ аз шарора афкандани ду санг ба ҳайрат монда онро чун шуои фуруғи яздонӣ пазируфт ва аз ҳамон рӯз бузургдошти оташро ба ҷо овард. ин ҷашнро барои он сада меноманд, ки аслан аз шумораи 100 гирифта шуда, аз 10 моҳи баҳман то омадани наврӯз 50 шаву 50 рӯзро дар бар мегирад. ба қавли абурайҳони берунӣ, аҷдодони баруманди мо шабу рӯзро алоҳида ҳисоб мекарданд, ки он дар якҷоягӣ то расидани наврӯз 100 шабу рӯзро ташкил менамуд. иди сада дар поёни чиллаи калон чун рамзи гузаштани сардиҳои зимистон одатан муждае аз наздик расидани баҳор меовард. ин маросим ҷашни сада номида шуд, ки онро халқҳои орионажод пос дошта дар арафаи фарорасиданаш гулханҳо меафрӯхтанд. баъди ихтирои оташ, ҳушанг нахустин касе буд, ки ба истихроҷи филизот аз санг оғоз намуд ва онро гудохта алайҳи аҳриманзодаҳову деву дадҳо аслиҳа сохт. фирдавсӣ пазироии ҷашни садаро аз ҷониби ҳушанг чунин менигорад: шаб омад барафрӯх оташ ба кӯҳ, ҳамоно шоҳу дар гирди шоҳ он гурӯҳ, яке ҷашн кард он шабу бода хӯард, сада номи он ҷашн фархонда кард. зи ҳушанг монд ин сада ёдгор, басе бод чун ӯ дигар шаҳриёр. ниёгони мо афрӯхтани оташро омӯхта барои нигоҳдории он мекӯшиданд. саравар нигоҳдории оташ андаруни ғорҳо ва дигар ҷойҳои мусоид маъмул гардида, сипас ин ҷойгоҳ ба оташкада табдил ёфт.
абурайҳони берунӣ дар китобу тафҳим ҷашни садаро рамзи пирӯзии фаридун бар заҳок шуморида фарорасии адолату осоишро дар мамлакат ба оташафрӯзии оини сада нисбат медиҳад. ҳамин тариқ пазироии ҷашни садаро ба шоҳони пешдодӣ хушангу фаридун нисбат дода онро бо шукӯҳу шаҳомати хоса зимни афрохтани гулхан ва дар гирди он рақсу бозӣ намудан пешвоз мегирифтанд. беҳуда нест ки яке аз шоирони тавоно манучеҳрии дамғонӣ чунин менависад: инак биомадааст ба 50 рӯз пеш ҷашни сада талояи наврӯзи навбаҳор.